имрӯз як хабари хушк барои шумоаст. ҳатман дар WhatsApp бинавис. Бисёри нафарҳо ҳамин чизора хуб ба назар нагирифтиянд. Салом Сормон. Раҳмат дар бораи Европарам сар кардӣ. Салом ба ҳама нафарҳое ки ҳама рӯза видеоҳои моро тамошо мекунед. Тамошобинони азизу гиромии қадр, як информатсияи муҳима пешкаши шумо мекунем. Бо диққат бошед ва ҳатман лайк бимонед. Аввалан ба шумо хотиррасон мекунам ки агар нафарҳое ки мехоҳанд канали моро дастгирӣ кунанд, дар ҳамин комментарияи видео як номери WhatsApp закрепит кардагиай. Бодроен дар ҳамон номери WhatsApp просто салом бинависен. Имрӯз як хабари барои шумоаст. ҳатман дар WhatsApp бинавис ва бифаҳм. Хоб, мавзӯи асосии имрӯзара шурӯъ мекунем. Оиди административни правонарушенӣ дар Федератсияи Русия. Бисёри нафарҳо ҳамин чизора хуб ба назар нагирифтиянд ва мо хостем ки як видео кунему бифаҳмонем. Ин нозукиро шумо хуб ба назар бигиред. Дар Федератсияи Русия вақте ки шаҳрванди хориҷӣ зиёда аз 2 административни правонарушения мекунад, аллакай номаш бо тариқи автоматӣ дар рӯйхати нафарҳои дохил мешавад ки запрет мешавад, яъне запрет на выезд мешавад. Мисол административни правонарушения гуфта ҳуқуқвайронкуниҳои маъмурии хурда дар назар дорем. Яъне шумо барои ягон ҳуқуқвайронкунӣ ҷариматон таъин мекунанд ё барои картана задан дар метроҳо, мисол шумо вақте ки дастгиртон мекунанд ҷарима таъинтон мекунанд. Ана ҳамин гуна ҷаримаҳо вақте ки нисбати шаҳрванди хориҷӣ дар як сол зиёда аз 2 шид шумо бутонед ки аллакай шуморо запрет на выезд мекунанд. И як минуси калонай бигем, бисёри нафарҳо аҳамият наметиҳанд ҳамин чиза ва ба ҳамин хотир ман гуфтаниям ки дар муҳоҷират вақте ки қарор дорен, кӯшиш кунед ки ана ҳамин административни правонарушенӣ накунед, чунки ба зарари худтон мешавад ва баъдан шуморо чӣ хеле ки гуфтем запрет мемонанд. И як ахбороти бениҳоят муҳим буд барои нафарҳое ки дар муҳоҷират қарор доштанд. Бисёри нафарҳо мумкин аз ин чиз огоҳ буданд, вале боз ҳастанд мумкин нафарҳое ки аз ин чиз огоҳ набуданд. Ба ҳар ҳол мо видео кардему фаҳмондем ба шумо. Хоб, тамошобинони азизу гиромии қадр, акнун комментарияҳои шуморо мехонем ва ба саволҳотон ҷавоб мегардонем. Бо диққат бошед. Дар ҳаминҷа як нафари дигара барои шумо тавсия метиҳам. Агар бихоҳед фаҳмидан ки аз Россия запрет дорен ё ин ки не, ё запрети шумо кушода шидагӣ ҳаст ё ин ки не, шумо метавонед дар рақамҳои рӯи экран WhatsApp да бинависонед, проверка кунед ки шуморо запрет кардиянд ё ин ки не. Як кас нависондаи Раҳмат, и акам гапи рост гап мезанад. Худоҷон нигаҳдораш бошад, доимо сарсабзу сарбаланд бошад. Дар корҳотон баракат. Раҳмат. Раҳмати калон шумодам. Ҳар нафаре ки моро аз аввал тамошо карда омадагиай ва то имрӯз тамошо мекунед, ман аз шумо миннатдорам ва ҳама вақт боварӣ дорам ки нафарҳое ки дар ҳақиқатан барномаҳои моро интизоранд, доим видеоҳои моро дастгирӣ мекунанд ва мо ҳар чизе ки тавсия метиҳем, ҳар чизе ки пешкаш мекунем, қабул медоред. Раҳмати калон шумодам. Бениамин нависондай. Салом алейк акаи Сорбон. Агар ягон зан ё мард ба хонаи ман бе иҷозат дарояду маро дашном, яъне ҳақоратҳои бад кунад ва ман вайро занам, оё ман дар ҳамин ҳолат гунаҳгор мешавам? Илтимос хело муҳим аст, ҷавоб диҳед. Пешакӣ Раҳмат. Ба манзили шахс даромадан аввалан ин ки мақсад иҷозат нестай. Манзили шахс тибқи қонун дахлнопазир мебошад, яъне ба истиснои ҳолатҳое ки қонунгузорӣ муайян кардагиай, дигар ҳеҷ кас ҳақ ва ҳуқуқ надорад ки ба манзили як шахсияти дигар бо тариқи зӯроварӣ ворид шавад. Ва болои ин вақте ки ба манзили шумо ворид мешаванд, шумо лату кӯбда қарор метиҳед ҳамун нафара, бале дар ин ҳолат шуморо мақсад гунаҳгор мешавед дар назди қонун. Яъне дар қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи кодекси ҷиноӣ аз моддаи 112 то моддаи 116 дар мавзӯи латукуб кардан омадагиай. Ва тибқи қонун бигирем, агар ин баҳсҳое ки ба вуҷуд меояд аввалан ба назар мегиранд ва баъдан аниқ мешавад ки чӣ намуд ҷавобгарӣ пешбинӣ гардад. Як кас нависондаи салом ака. Одами якта кӯдак дошта бошад ва дуюм кӯдакаш 1 моҳ ё 2 моҳ монда бошад ки шавад. Даъваткунӣ ба хизмат мебаранд Раҳмат барои ҷавобтон. бале ба хизмат даъватш мекунанд агар ки айни призв бошад ва дар ҳолате ки фарзанди дуюмаш ба дунё ки омад, баъди ба дунё омаданаш аз даъват ба хизмат мисол озод мешавад, яъне ки аз ҳамун час ҷавобш метиҳанд бо тариқи ваени билет. Як кас нависонда ассалому алайкум. Ами ваени билет чанд сум шидагиай? Пешакӣ Раҳмат. Ваени билет
нафарое ки хизмати алтернативӣ кардан мехоҳанд 54000 сомон мебошад. Як кас нависондаи салом ака, амнистия дар Россия кай мешавад? Пешакӣ раҳмат ва кае ки аниқ шид бутонин хабардор кунед. Иншааллоҳ мо видео мекунем ҳар чизе ки тааллуқ дорад ба муҳоҷирон ва ҳозираҷда оиди амнистия ҳичи гуфта шидагӣ нестае. Як каси дигар нависондаи салом Сормон, раҳмат дар бораи Европарам сар кардӣ. Аз шумо боварӣ дорем. Хела халқда хизмат кардесин. Миннатдорем аз шумо. ҳазор раҳмати калон ва мо кӯшиш мекунем ки ҳар тоҷике ки дар ҳар давлати кору фаъолият мекунад, мо ҳар информатсие ки ба мардуми тоҷик тааллуқ дорад пешкаши шумо бигардонем ва нафарое ки моро дастгирӣ мекунанд, тамошо мекунанд, аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. хоб тамошобинони азиз ва гиромиқадр, имрӯза навора ҷамъбаст мекунем. То видеоҳои оянда худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.